русия дар бораи маҳрум намудан аз шаҳрвандӣ қонуни нав қабул мекунад. думаи давлатии русия масъалаи ҷорӣ кардани асосҳои иловагиро барои маҳрум кардан аз шаҳрвандии русия баррасӣ мекунад. дар ин бора раиси думаи давлатии русия вячеслав володин дар телеграм хабар додааст. ба гуфти спикери парлумонии русия, пас аз баррасии аввали тарҳи қонун ки маҳрум намудан аз шаҳрвандиро барои нақси 72 моддаи кодекси ҷиноятии русия пешбинӣ мекард, вакилони думаи давлатии русия пешниҳод карданд ки ин феҳрист бояд васеъ карда шавад. мувофиқи тарҳи нави қонун, шаҳрвандони хориҷие ки шаҳрвандии федератсияи русияро ба даст оварданд, дар ҳолатҳои зерин аз шаҳрвандии ин кишвар маҳрум карда мешаванд. якум, содир намудани ҷиноятҳои вазнин аз қабили куштор, ташкили муҳоҷирати ғайриқонунӣ, ҷалб намудан ба танфурӯшӣ, таҷовуз ба номус ва ҷиноятҳои дигари шаҳвонӣ, аз ҷумла таҷовузи гурӯҳӣ ба сабт ва паҳн намудани аксу наворҳои видеоӣ, порнография бо кӯдакон ва ноболиғон. дуюм, содир намудани ҷиноятҳои хусусияти экстремистӣ дошта ё сафед намудани терроризм. Володин зикр кардааст ки вакилони парлумон ният доранд қонунро то 23 июл қабул кунанд. Парди Фенҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Парди Фен аз ширкати Вегафарм. Парди Фенҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.